имрӯз 6 сентябр дар толори маҷлисии китобхонаи марказии шаҳри Турсунзода маҷлис баргузор шуд ки зимниён масъалаи тағйиру иловаҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳои мардумӣ мавриди муҳокимаронӣ қарор гирифт. дар ин ҳамоиш сардори раёсати тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ махсусан муҳими прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон Мирзо Хонзода Ҷамшед ва муовини прокурори шаҳри Турсунзода Сафарзода Аскар, инчунин намояндагони мақомоти маҳаллӣ, директорони муассисаҳои таълимӣ ва фаъолон иштирок карданд. гуфта шуд ки тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ бо назардошти фикру андешаҳои сокинони ҷумҳурӣ ворид карда мешавад. инчунин ин тадбир дар самти боз ҳам беҳтар сохтани шароити зиндагии аҳолии мамлакат ва роҳ надодан ба сарфу харҷи беҳуда мусоидат мекунад. Умуман худи қонун бисёр қонуни аст ки дар каракуни ҳуқуқшинос дар таҷрибаи эҷод кардани ҳуқуқ дар таҷрибаи қабули қонунҳо чунин таҷриба мумкин ки дар тамоми дунё ҳариқи ҷой надошт ки он бо чунин шакл қабул карда шудад. яъне ки мо меъёрҳои ахлоқӣ, меъёрҳои анъанавӣ меросиро ба тарзи қонун дохил кунем ва танзим дародем. ин ҳам аз сифати зиндагии мардум беҳтар шавад, зиндагии мардум хуб шавад, ба ҳамин мақсад равона шудааст. Зафар Сафаров, мудири шӯъбаи робита бо ҷомеаи мақомоти маҳаллии шаҳри Турсунзода гуфт ки ҳадафи ворид шудани тағйирот ба қонуни номбурда ин на ба хотири аз байн рафтани расму оини миллӣ, балки ба хотири роҳ надодан ба парастиши фарҳанги бегона ва сарфу харҷи зиёдатӣ накардан аст. мақсад аз қабули қонуни миллӣ ин аз байн бурдани расму оинаҳои миллӣ нест. ин танҳо ба низом, ба танзим даровардан аст. дар рафти кори маҷлис директорони мактабҳои шаҳр низ нисбати масоили матраҳшуда андешаронӣ карда гуфтанд ки қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳои мардумӣ барои зиндагии сокинони кишвар аҳамияти мусбӣ дорад. бо омӯзгорон ҳамроҳӣ карда ҳамина кӯшиш мекунем ки амалӣ гардад. қонун вай мешавад, тафсир мешавад, пешниҳод мешавад, тасдиқ мешавад, амалӣ кардан албатта дар уҳдаи ҳамаи мо шаҳрвандон аст. мо ки худ шаҳрванди Тоҷикистон ҳастем, ин агар ҳис карда бошем айни муддао бисёри мардум қариб ки 98% мо ҳам суҳбат мешавем имрӯзо шабрӯз тарафдор ҳастанд ки дар айни вақт ҳамин чиз ба гирифта шуд, ба айнобат гирифта шуд. ман пешниҳод доштам ки ҳарчи тезтар тафсири қонуни мазкур дастраси мардум мегашт, дастраси комиссияҳои ҷамъиятӣ мегашт ва дар байни аҳолӣ, дар байни мардум мавриди омӯзиш қарор дода мешуд, чунки то тафсири қонуни мазкур набошад, ҳар як банду басти қонуни мазкур ба таври худ қабул карда мешавад. ҳар як одам, ҳар як шаҳрванде ки қонунро мутолиа мекунад, ба таври худ қабул мекунад. барои дар ҳақиқат ба пуррагӣ амалӣ сохтани қонуни мазкур бояд тафсир дастраси мардум гардад. саломат бошед. дар поёни кори маҷлис намояндагони прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон бо аҳли толор атрофи тағйироти қонуни танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ мубодилаи афкор намуданд.